ассалому алайкум дӯстони азизи ман, хушомаден ҳама каса ба канали ман. Рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. дӯстони азизи ман, хоҳараки ман дар Туркия мағозаи замонавӣ дора. Танҳо занҳо нависен. Ба Фотимаҷон номерош дар рӯи экранай. Ба шумо ҳамаш аз ман мефаҳмонам. Анами хел абаяҳои беҳтарин дора. Либосҳои занонаи замонавӣ ҳамаш куртаҳои беҳтарин доранд. Шарфҳо доранд, рӯймолҳо доранд, обувҳо доранд, обувҳои беҳтарин, пойафзолҳои замонавӣ доранд. Шумо медонед ки маҳсулоти Туркия сифатш дар дараҷаи олия ва барои шумо, барои ҳаматон шансҳои беҳтарин додагие ки вақте ки шумо заказ мекунед дар Тоҷикистон бошен ё дар Москва бошен, заказ дар Душанбе бошен, мебиёяд боротон чизе ки шумо заказ мекунед, хоҳен барои бизнес аптови нархай, ҳамаи чизтон мебиёяд. Баъд шумо пулша дар ҳамуҷа мебинед, боротона мегирен, пулша метиҳен. Духтаро, шумо ягон хали магазини беҳтарине ки ба боварӣ оли надидагиен. Ин якум магазине ки ман фаҳмидам. Иншоалло ман худам ҳамкорӣ мекунам қатишон. Беҳтарин мағозае ки сифатш олия, баъд таварое ки ами нишон метиҳанд, либосаҳои нишон метиҳанд, ҳамаш хали павкусайда, чизои нағзай, ҳамаш беҳтаринае ки барои шумо маъқул мешавад. Баъд сифатҳои ҳами абаяда дидестен сангош аҷоибот, амихел сахти мустаҳками хушрӯае ки заводской завод амихел задагиаи сангоша умуман намеғалта. Баъд посуда доранд духтаро, беҳтарин чизе ки ба мо занҳо писандай, посудаҳои ОМС доранд, ҳамун фирмоҳое ки намунавияй, замонавияй, амхел посудаҳои нағз доранд, тамоми чиз доранд. Ино ҳам канал доранд, Фотимаҷон канал дорад дар ютуб, ҳам ватсап доранд. номерошон дар рӯи экранай. силкаи ватсапшам ман мемонам, силкаи каналшам дар комментария закрепид мекунам. нависен, ҳамсӯҳбат шавен, барои худтон, барои бизнестон харидорӣ намоен. Ва дӯстони азиз, кадоме ки дар Москва ҳай, то Москвара бесплатна мебиёя. боре ки заказ мекунем бесплатна мебиёя. агар дигар шаҳрҳошда бошен, бо маслиҳат мекунен, доставка дора, доставкаш ба платни мешава. агар ки дар Москва, худи Москва бошен, шумо да ҳамаш бесплатна меғалта. баъд духтаро, тамоми Европада, Америкада шумо метонед ки бор заказ кунед, ба шумо доставка доранд, роӣ мекунанд. тарафи Амрикову Европа шумо метонед ки аз 4 чиз бояд харидорӣ намоед. масалан, куртаҳай, шарфай, рӯймолай, обуфай ё чанд куртаҳай, ами 4 чиз боша, шумо да доставка мекунанд, то Амрико ва Европа мерава. хай тарафи Амрико ва Европа бо худтон нависен, маслиҳат кунен, тарзи корш чӣ хелай. чизе ки нофаҳмо шуд, ба ҳамин хоҳараки ман Фотима нависен, ҳамаша Фотимаҷон барои шумо мефаҳмона. кори беҳад нағз барои занҳо ҳамихелае ки шумо барои худтон бизнес мекунед, барои худтон чизе ки мехоҳед прямой аз Турсия бо нархи ҳамухе аптови шумо барои худтон чизе мехарен. духтаро, бо вазурат тавара дора. вақте ки шумо да маъқул намешава, ами либоса хариден, чизе ки гирифтен, 3 рӯз муҳлат дорен, шумо метонед ки бо вазурат кунед. размериш туғри намебиёяд, ягон чи шумо да маъқул намешава, хали шансҳоро ҳар кас наметиҳад. барои ҳамин нависен, ҳам суҳбат шавен, ҳам корӣ кунен. бизнес кори хубай духтаро. вақте бизнес мекунед барои худтон дар хона нишаста, вақте ки бортон мебиёяд, аз хона савдо мекунед. медонам ки дар Душанбе ҳозир тамоми занҳо ҳамин кора мекунанд. хеле пеш условиё набод. ман ба медонистагии ман пешаки пула роӣ мекарданд, оё вай бор меомад, намеомад. хел таваккалӣ буд. барои ҳамун риск буд, рисковат мекарданд мардум. ҳозир ина роҳҳои беҳтарина барои шумо муҳайё кардагиам. бор мебиёяд, ҳамуҷа борро қабул мекунед, маъқул мекунед, баъд пулша метиҳед. ина духтаро, магазиншона бинед чӣ хел калони хушрӯя, ба тамоми намуди расветкаҳои ами абая ҳастай, бо тамоми чизое ки доранд дар каналшонай дар омада тамошо кунед. посудаҳои фасон доранд, пешопеш идай духтаро, барои ид беҳтарин посудаҳои фасон барои шумо мондагиян тамошо кунед, барои худтон заказ мекунед, аптови нарх мебиёяд, мегиред. ва куртаҳои фасон, пойафзолҳо барои ид, барои мо ҳар яки мо занҳо мехоҳем ки чизи нав дар ид пӯшем, барои ҳамон метонед заказ кунед. номерошон дар рӯи экранай. Фотимаҷон бо шумо ҳамсӯҳбат мешава. хоҳиш мекунам ки занҳо нависен, ҳамкорӣ кунед ва
кори худтона пеш барен. Дар соҳаи бизнес ҳам метавонен ки шумо ҳамкорӣ кунен. Бе ягон тарс шумо зиндагитона бо дигаргун мекунен. Бизнес як беҳтарин корай барои ҳар яки мо ҳами занҳо мехоҳем ки як чи бизнес кунему бо зиндагимон дигаргун шава. Ана михел дӯстони азизи ман нависеншон борошон беҳтаринай сифаташ олияй. Ман хостум ки камтар видеоро дароз ҳамаша барои шумо оиди ҳами кор фаҳмонам ва бубинен амихел расветкоҳоша ассортиментҳои беҳтарина барои шумо нишон додагия. Шумо ҳамаша бубинен бо ҳамкорира давом тиен давомша дар каналшон ҳастай. Чизе ки бо доранд да иҷа нишон надодагии ма дар каналшон ҳастай. Бо аз каналшон тамошо кунед духтаро. маълумоти пурраро аз худшон бигиред. номерашон дар рӯи экрана. чизе ки нофаҳмо бошад, чизе ки бо ман нагуфта бошам, аз даҳони худшон мефаҳмед. ба фикрам ҳамаша ма фаҳмондам. бо чизое ки шумо да маъқулай ҳами дар видео дидестен скриншот када роӣ кунед, заказ кунед барои худтон. бо каналшон дароен. дар каналшон бисёр чизое ки ҳастай. ман дар иҷа фақат либоса парфтагим. тамоми чизое ки шарфу рӯймоле ки пояфзол доранд барои шумо мепартоянд. тамошо кунен. саломат бошен духтаро. духтаро ман тарзи тайёр намудани пирожниро барои шумо пешкаш мекунам. бо диққат тамошо кунен то охири навора. ҳамаша барои шумо одди када мефаҳмонам беҳтарин рецепти осонакай. ба мо лозимаи 6 дона тухм, 8 қошуқ шакар, 8 қошуқ орд, 1 пачка разрыхлитель. тамом. дар рецепташ намиқа чиз фақат яки тухма сафедиша аз зардиш ҷудо мекунем. аввал анамихел ҷудо мекунем. косамон тоза боша, ягон чи олуда набоша. бо агар боваритон набиёя як салфеткаи қоқати тоза кунен ҳами косара. анамихел сафедира вақти мезанен баъд хушрӯ хали абём метия ба мисли нишоло мешава. анамихел сафедира 6 донара ҷудо мекунем. анамихел зардиша як тараф монда баъд охирда ҳамроҳ мекунем. каме намак, кам тарак намақати аввал як ба миксер лад мезанем, баъд шакара ҳамроҳ мекунем. то сафед шуданша мо бояд ҳами сафеди тухма лад занем. вақте ки сафед шуд тамом зардира ҳамроҳ мекунем, я миксер мекунем тамом. боқӣ мондаша бо лапатка мекобем оҳиста оҳиста ки абёми тухм пас нашава. баъд духтаро духовкара пешакӣ гирён монда бестен, гарм шава, таспон шава. дар ҳарорати 180 градус дар мобайн мемонен. мепаза худаш маълума аз шишаи ҳами духовка мо мебинем ки бо ҳам бӯи ҳами чизи пухтагӣ мебуроя бисквит. маълум меша ки пухтагияй. вақти пухтен шуден шумо мегирен дар як пакет мепечонен ягон пишевой пакете, обични пакете фарқ надорад. дар холодильник мемонен як 4-5 соат беста. агар шаб карден монен то саҳар беста ба саҳар кремша кунен. агар ки хай зарур бошен фарқ надора мекунен кремша мемонен дар холодильник баъд меиста ҳами пирожни пухтагитон. ман ҳозир тарзи кардаги худам вақте ки дар бисквитам пухт мондам дар холодильник 5 соат истод баъд гирифтам кремша кардам. ин амихел 8 қошуқ орда 2 бор 4 қошуқи меандозем бо ҳамроҳи разрыхлитель якҷоя. баъд ба лапатка мекобем. ба лапатка намихел оҳиста оҳиста бо як шакл мекобем шаки абёми тухм агар бисёр бикобен пас мешава. намихел ба як шакл тез ҳал мешава орд. ягон ҷои қинӣ надора. ҳамаш осон барои шумо фаҳмондагиам. ин ҳамин чизе ки ҳаст бе секрет бе ягон чи барои шумо мегӯм. раҳмат ба он подписчикое ки боварӣ карда канали моро тамошо мекунанд. суханҳои беҳтарин ки навистен. бисёритон пухтен результатоша менависем. ман беҳад хурсанд мешавам ки як ҳамдиёри худмон мепаза метона ёдаш мебуроя рецепти мо маъқул мешава. ман хеле хурсанд мешавам. саломат бошен дӯстони азизи ма. худованд аз ҳамаи шумо розӣ боша. моҳи шарифи рамазон муборак боша ба ҳамаи шумо. аллакай чанд рӯзи дигар мондай бениҳоят интизорем. дӯстони азизи ма ина пухтамша духовкада
бинен чӣ воздушняй, худаш маълумай. Размери листи ма 31 ба 33 сантиметр дарозишай, барш 31 сантиметрай листа. Намхе мягкий бисквити хушро омадаге. Ина крема аз ҳамин шантипак сливки тайёр мекунам. 400 грамм амхел кар охириш мондаги буд 400 грамм буд. 400 грамма гирифтам ҳамаша. Бо як қути сугушони молоко аввал сливкиро бо миксер лад мезанем. Вақте ки сахти хушрӯ шуд, баъд сугушони молокоро ҳамроҳ мекунем. ами 2 қошиқ бори сугушони молоко мемонем барои сироп. ҳамроҳи оби гарм, оби ҷӯшомадагӣ сироп тайёр мекунем. боқӣ мондаш ҳамаша меандозем. беҳад креми болаззат мешавад, креми дастрасай. ҳама вақт дар видеоҳои ман нишон дода мешавад чӣ креми ки тайёр кунам, барои шумо пешкаш мекунам ки кремои дастрас боша. На 2 қошиқ бори сугушони молокоро мондам барои сиропаш. инам ха дӯстони азизи ма ором метиҳем. крем тайёр шуд. бисквитама аз мобайн 2 тақсим мекунам. намҷози бисквитама агар ки шумо хоҳем ки оилатон бо бисёр боша, иҷа 10 та пирожни меша, пирожниҳои калон нози худтон мебинед мефаҳмед. агар хоҳем ки ягон тӯи маъракаи калон боша, бисёр боша аз ҳамин пирожни, шумо метавонед ки 2 та 6 тухман михел тайёр кунед. 12 тухм қатъ мекунед, як бисквити калон мешавад 20 дона. амхе пирожниҳои калон мешавад. аз худтон вобастагӣ дорад калон майда буриданша. ман ами 10 донаш гӯё вай буд, басанда буд. тайёр кардам ба мисли торт мешавад. беҳад ширинӣ болаззатай. مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا مرحبا جد الحسن والحسين مرحبا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا مرحبا جد الحسن والحسين مرحبا أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه السرور أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نور أنت إكسير وغالي أنت مصباح الصدور مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا مرحبا جد الحسن والحسين مرحبا يا حبيبي يا محمد يا عروس الخافقين يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين من رأى وجهك يسعد يا كريم الوالدين حوضك الصافي المبرد بردنا يوم النشور مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا مرحبا جد الحسن والحسين مرحبا ما رأينا عيسى حنت بالصراء إلا إليك والغمامات قد أضلت والملا صلوا عليك وأتاك العود يبكي وتذلل في يديك واستجارت يا حبيبي عندك ضابي النفور مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا مرحبا جد الحسن والحسين مرحبا عندما شدوا المحامل وتنادوا للرحيل جئت والدمع سائل قلت قف لي يا دليل وتحمل لي رسائل أيها الشوق الجزيل
نحو هاتيك المنازل في العشي والبكور. مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا، مرحبا جد الحسن والحسين مرحبا، يا ولي الحسنات يا رفيع الدرجات، كفر عنا يا ذنوب واغفر عنا سيئات، أنت غفار الخطايا والذنوب الموبقات. духтаро ина пирожнира шаб тайёр карда будам. Ина саҳар қати барои шумо нишон медиҳем ки чӣ хел питатса кардаг, чӣ хел нежни мягкӣ шудагиай, аҷоибот бисквиташ болаззат омадагиай. Насадкаи закрити звёздочкаи калон қати гул мондагиам камтар бо ҳами крема красители сирх кардаги будам. Болакошдам хел ба сирхак болои гулодам хел мондам барои як ороиши нав, ороиши дигар шуданаш. Беҳад бисквити болаззат шудагиай. духтаро як рӯзи дигарай ман чӣ тайёр кардам? Заварнои эклер тайёр кардам. Профитроли мегӯянд шабо. Беҳад болаззатай барои мактаби кӯдако. Чайпити доранд кӯдако. Барои чайпитишон инами хел беҳад хушроомадагиай. Бинед, рецептош ҳаст каналда. ина тамошобинони азиз, эклерои пухтагӣ ай дар канал 3-4 рецепт ҳастай. инам хеле просто обични насадка кати чӣ кардагиам. хе просто гул мондагиам. инам хе мешавад. эклер мегем баъд бо як чиз дигарам мегӯянд шаҳамира. ҳоли номша да ёдам биёрам. айдам буромад дирнушани хе вай кардам, крем кардам. креми ваяй пломбир кардам. ба мазаакай хайна мулоим меша бинед духтаро. мягкене. мягке. И я листашах камтар вай гирифтам, димги листаш камтар сирхтар шуд. И сухтагӣ неста, просто хали рангаш камтар серанг шуд. ира ҳози мактаб рой мекунам. мактаби кӯдако чайпити доранд. барои ду лист буд. я листша дигари кӯдакам дарой кардам. ина и листша қайрвайша фаромӯш кардам сиёнка кунам. инам ха контейнерои вай одноразовида ман мечинама вай мекунам шо. болоша глазур шоколадни анам хали мечинам шо. ду контейнер мекунам. не аташ да уҷа аташа ча мегирам. хеле узор гулш мемонам. на духтараку нимша да и мегирам, нимша да у. ами вайша нишон том. рецептш ҳастай каналда. будроян 3-4 намуд эклер кардагиам. ин намудай калоншай ма ҳар намуда розакушай. чанд намудай. инам хе и ранги зифир бошда бо. не ия ози ман ном шуда ёдам биёрам я чи дигарам меганша. на духтарако бинед чӣ хеле хушрӯ меша. вичам багати аппетитни. ина хушрӯак меша. ядш тайёр шид. ядш тайёр шид. болоша озбиро мекунам. дирнуш крем дорен. ҳамаш да шикофа када крем дохтагиам. специально насадка қати. ина мягкигиш да гап неста. ина холодильник да монда будам. шав тайёр кардам. холодильник да мондам. инам халомадаги. саломат бошед дӯстони азизи ман. то охири навора ҳамроҳи ма будем. худованд нигаҳбонтон бошад то наворҳои оянда. дар паноҳи аллоҳ бошед.